дар даврони соҳибистиқлолӣ давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади дастгирии занону духтарон ва баландбардоштани мавқеи онҳо дар ҷомеа тадбирҳои судмандро амалӣ гардонид ва ин иқдом идома дорад. истиқлоли давлатӣ ҷиҳати таъмини мавқеи устувори занон дар ҷомеа имкониятҳоро фароҳам овард ва занони қавииродаву боҷасорати моро ба арсаи васеъи сиёсат ва таъминоти ҳифзи ҳуқуқ ворид намуд. яке аз нишонаҳои рушди асосҳои демократӣ дар ҷомеа васеъ гардидани имкониятҳои иштироки ҳар як фард, алалхусус занон, дар идоракунии корҳои давлатӣ, сохторҳои қудратӣ ва таъминоти ҳифзи ҳуқуқ маҳсуб меёбад. имрӯз дар вазорату идораҳо, сохтору мақомоти марказии идоракунӣ, қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ ба мисоли вазорати корҳои дохилӣ, вазорати мудофиа, артиши миллӣ, суд ва прокуратура шумораи зиёди занону духтарон фаъолият доранд. кор дар мақомоти прокуратура ифодаи боварии махсуси ҷомеа ва давлат мебошад. имрӯзҳо бо дастгирии бевоситаи муҳтарам ҷаноби олӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарияти прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, занони мақомоти прокуратура дар баробари иҷрои рисолати таърихии худ, тарбияи насли ояндасози миллат, ба вазифаҳои хизматии худ ба масъулияти том муносибат намуда, дар таҳкими қонуният, таъмини волояти қонун ва ҳифзи озодиҳои шаҳрвандон саҳми босазо доранд. мо занони мақомоти прокуратура сиёсати хиратмандонаи ҷаноби олиро, ки бешак мо занҳоро нигини тоҷи миллат эътироф намудааст, якдилона дастгирӣ намуда, кӯшиш мекунем ки дар гулгуншукунии тоҷикистони азизамон саҳми босазои худро гузорем. зиндагонӣ безани хуб кулбаи вайрона аст. дар биёбон мардро оғӯши зан кошона аст. бахти ҳар марди накӯ дар зиндагони ин зан аст. гар набошад зан, мардо зиндагонӣ ғамхона аст. бо шарофати сулҳу ваҳдати миллӣ иқдом намудан дар роҳи барпо намудани давлати демократӣ, дунявӣ ва ҳуқуқбониёт, ҷумҳурии тоҷикистон кӯшишҳои худро ҷиҳати ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон тавассути мустаҳкам кардани заминаи қонунгузорӣ ва татбиқи сиёсат дар самти масъалаҳои занон ва ҷавонон мунтазам тақвият мебахшад. бо дарки муҳимияти дастгирии қувваи ин ду қишри ҷомеа ҳамчун қувваи асосӣ ҷиҳати амалӣ намудани сиёсати иҷтимоӣ тавассути истифодаи нерӯи занон ва ҷавонон дар ташаккул, пешрафти давлат, ҳифзи арзишҳои фарҳанги миллӣ ва ниҳоди давлатдорӣ яке аз самтҳои афзалиятноки давлату ҳукумат маҳсуб меёбад. зеро таърих исбот намудааст, ки субот ва пешрафти давлат аз дастгирии ин ду қишри ҷомеа вобастагии зиёд дорад. вобаста ба ин, дар риштаи рушди қонунгузорӣ оид ба ҳуқуқҳо ва озодиҳои занон ва ҷавонон дараҷа ва миқёси татбиқи онҳо дар ҳаёти имрӯза таҷассуми худро ёфтааст. яъне барои дастгирии ин табақаи ҷомеа дар сатҳи қонунгузории амалкунанда дар баробари қабули қонунҳо, қабули барномаҳои рушди иҷтимоии онҳо, ҷиҳати таъмини иштироки васеъ дар ҳаёти ҷамъиятиву идоракунӣ, мақомоти қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ қабул гардида, самти фаъолияти занон ва ҷавонон дар шароити муносибатҳои нави сиёсиву иҷтимоӣ дар мамлакат муайян гардидааст. зиёда аз ин, ҷиҳати дастгирӣ бо таваҷҷӯҳи хоса роҳбари олии мамлакат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд менамоянд. нақш ва мақому манзилати зан дар ҷомеаи мо имрӯз бениҳоят муҳим мебошад. бе иштироки фаъоли занон, бидуни фикру ақида ва пешниҳодҳои онҳо ҳаллу фасли мушкилоти иҷтимоӣ сиёсӣ ғайриимкон мебошад. зан тавлидгари мураббии инсон ва устоди беназири фарзанд аст ва нахустин мактаби ҳаёт, мактаби модар мебошад, ки инсоният таҳти парастиш ва навозиши ӯ ба камол мерасад. самара ва баракати истиқлолият аст, ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯзи модар 8 март эълон гардида, он аз ғамхории беназири сарвари давлат бобати баланд бардоштани мартабаву мавқеи занон дар кишварамон шаҳодат медиҳад. ин аст, ки дар прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон ва воҳидҳои сохтории он занҳо дар баробари мардон дар мансабҳои масъулиятнок фаъолият намуда истодаанд. талошҳои пайвастаи роҳбарияти прокуратура баҳри таъмини баробарии гендерӣ он аст, ки сол аз сол бо иштироки занон дар кору пайкори соҳа зина ба зина боло рафта истодааст.
дар ин раванд воситаи муҳими фаъолгардонии занон дар сатҳи хуб амалӣ намудани корҳои тарғиботӣ ва ташвиқотӣ ҷиҳати баландбардоштани маърифати сиёсиву ҳуқуқӣ, баргузории чорабиниҳои гуногун ки на танҳо аҳамияти баланди фарҳангӣ балки аҳамияти баланди сиёсӣ низ доранд, метавонад ин қишри ҷомеаро боз ҳам сарҷамъу муттаҳид созад. ба ин васила метавон инкишофи устувори мавқеи онҳоро дар ҷомеа боз ҳам қавитар намуд, зеро таҳлилҳо нишон медиҳанд ки ҷалби занон ва ҷавонон ва баландбардоштани иттилоотнокӣ ва маърифатнокии онҳо барои муваффақ шудан ба устувории ҷомеаи бомаърифат ва рушдёфта вобаста ба вазъи муосири ҷомеаи ҷаҳонӣ амри зарурӣ маҳсуб меёбад. дар ин радиф бо дарки амиқи нақшу мавқеи занон дар ҳаёти имрӯза ва рушди созандагии кишвар боварии комил дорем ки занон дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлат бо заковат, иродаву матонати қавӣ, дарки ҳадафҳои созандаву бунёдкорона ба хотири шинохти рисолати хиш дар шоҳроҳи рушду нумӯи кишвар садоқатмандона ва устувор қадам мезананд.